Салом алейкум тамошобинони канали Мошин Бозор ТЖ. Инак дар ҷои фурӯши портерҳо, киябонгоҳҳо қарор дорем. Ҳозир аз нарху навои портерҳо барои шумо маълумот бидиҳем. Ин навор ҳатман бо дархости он шахсоне ки дар комментариҳо менависанд, ки портер гир, ин гир ва гир, барои ҳамонҳо шахсан ҳамин рӯз мо ҳамин ҷо омадем. Ҳозир аз нарху навояш барои шумо муфассалтар маълумот медиҳем. Дӯстон, навор бароятон писанд омада бошад, ҳатман обуна шудан, лайк монданро фаромӯш накунед. Бо мо бимонед ва моро бо наворҳои ҷолиб пайгирӣ намоед. Боқӣ сарбаланду хонаобод бошед. Портер 2, солаш 2009, мошин вагоне мебошад. Мани намуди берунаи мошин, мани ҳолати балони мошин, мани расходаш чӣ хеле ки дида истодед, сахта даҳта мегардад. Мани ҷои боркашониш, мана ҷои боркашонишам бисёр дар ҳолати хуб. Мани намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот бидиҳем. Дохили салон ду электропакет, пробегаш 164 ҳазор километр, коробкаш механик, ин магнитофон дорад, сиденьяш кожаный мебошад. Ин мини бар, ҳам ҷои нишасти мусофиркаш, ҳам мини бар. Ман чӣ хеле ки дида истодед, чиша пахронико, пахроникошам буда. Чанд пулин, яко? Ҳа, нархи мошин 73 000 сомон, бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот: 92 772 22 11, 93 876 00 05. Портер 1, солаш 2000. Намуди берунаш чӣ хеле ки дида истодед, ин ҳолати балони мошин, ини расходаш даҳта сахта. Ин ҷои боркашониш, ин намуд аз қафои мошин. Ҷои боркашонишам бисёр дар ҳолати хоб. Дохили салон барои шумо маълумот дидем. Дохили салон ду электропакет, коробкаш механик, манинҷа магнитофон дорад, пробегаш 241 ҳазор километр. Чӣ хеле ки дида истодед, ҳолати салони мошин. Ака, чанд пул гуфтастед? Нархи мошин 58 ҳазор сомон, бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот: 92 780 12 38, 92 806 00 73. Боз як Портер 1, солаш 98. Ин ҷо гаштагӣ, яко? Мошин қисса қизба гаштагӣ. Мани ҷои боркашониш, самосвал, чӣ хеле ки дида истодед. Ин ҷои боркашониш. Аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон ду электропакет, коробкаш механик, яъне магнитофон дорад, пробегаш 256 ҳазор километр. Мани ҳолати салони мошин. Инам даҳтара сатта мегардад. Ака, нархаш чанд пулине? 45. Нархи мошин 45 000 сомон, бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот: 92 890 22 11. Боз як Портер 1, солаш 2000. Мани намуди берунаш, мани ҳолати балони мошин, чӣ хеле ки дида истодед, ин расходаш. 10 100. Яъне ҷои боркашонии мошин. Аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон ду электропакет, коробкаш механик, магнитофон дорад, пробегаш 183 000 километр. Яъне ҳолати салони мошин сиденьяш кожаный мебошад. Ин чанд пул гуфтасед? 58. Нархи мошин 58 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 703 38 84. Портер 1 солаш 2000. Ман намуди берунаи мошин чӣ хеле ки дида истодед, намуди берунаш. Ман ин ҷои боркашонии мошин бисёр ҳолаташ хуб. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Ин дохили салон ду электропакет, коробкаш механик, магнитофон дорад, пробегаш 253 000 километр. Яъне ҳолати салони мошин. Сиденьяш кожаный мебошад. Яъне чӣ хеле ки дида истодед, расходаш 10 100. Чанд пул яко? Телефонтон чанд? 775. Нархи мошин 58 000 сом бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 775 80 10. Портер 2 солаш 2007. Мошин вагони мебошад. Ин қафош бӯтка. Соҳибаш бӯткаш мана чӣ хеле ки дида истодед, ҳолаташ бисёр хуб. Ин ҳолати балони мошин, ин расходаш 10 100. Дохили салон ду электропакет, магнитофон дорад, коробкаш механик, пробегаш хай маълум не. Яъне ҳолати салони мошин, сиденьяш кожаный мебошад. Чанд пул акои? Нархи мошин 75 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 702 00 00. Портер 2 солаш 2008. Мошин вагонӣ мебошад. Яъне қафош бӯтка. Яъне расхонаш чӣ хеле ки дида истодед, ин ҷои бӯткаш. Аз бӯткашам мебинем. Мана ин ҷои боркашониш. Бӯтка бисёр дар ҳолати хуб. Аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон ду электропакет, пробегаш 230 000 километр, коробкаш механик, магнитофон дорад, сиденьяш кожаный, мана минибарам ҳам дорад. Бисёр дар ҳолати хуб. Нархи мошин 75 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 840 4 0. Мошин навбати мо Старекс, солаш 2003. Ман ин намуди берунаи мошин чӣ хеле ки дида истодед. Ман ин намуд аз қафои мошин. Аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон ду электропакет, пробегаш 26 000 километр, 269 000 километр. Коробкаш механик, ман ин магнитофон дорад. Ман ин ҳолати салони мошин. Ман ин ҷанда монитораш ҳам ҳаст, ман монитор. Ин ҳолати салони мошин. Боли сиденьяҳо ман хеле рӯйкашҳои замонавӣ киштагӣ. Ман ин ҳолати салони ин ҷои мусофиркашон, чӣ хеле ки дида истодед, ман ҷои мусофиркашони мошин бисёр дар ҳолати хуб қарор дорад. Мотор 3 литра, сӯзишвориш газ, газаш заводской. Расходаш чӣ қадар ако? 11,2. Расходаш 11,2 литр 100 километр мегардад. Ман чӣ хеле ки дида истодед, ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 60 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 757 57. Мерседес-Бенз Спринтер солаш 2007. Не, якум Делфинам мегӯям. Кани або намуди мани чӣ хеле ки дида истодед, намуди берунаи мошин. Бисёр дар ҳолати хуб. Ман ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир барои шумо ҷои мусофиркашонаша маълумот медиҳем. Мана дарош автомат будааст. Чӣ хеле ки дида истодед. Техосмотрош нав гуфтасам, ман ин ҷои мусофиркашониш. Мана ҳамин потолокоша обшивка кардагӣ. Бисёр ҳолати хуб. Ман ин боз як монитор зада мондагӣ. Мана ҷои мусофиркашонишам бисёр дар ҳолати хуб. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Ин дохили салон ду электропакет пеш, ин оиначаҳош кнопочный регулировка мешавад, CD плеер дорад, коробкаш механик. Ҳозир ман ин пробегашам мефаҳмам. Пробегаш 380 000 километр. Ман ин ҳолати салон чӣ хеле ки дида истодед, бисёр дар ҳолати хуб. Мотор 4 тага, 315, ду турбина, сӯзишвори дизел. Расходаш чӣ қадар? Расходаш сад ба чанд литр? Сад ба 10. Расходаш 10 литр ба сахта мегардад. Ман чӣ хеле ки дида истодед, ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 135 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 792 08 08.